ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеҷе, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, ҳама каса хубен тинҷен. Ирӯз 23 сентябри соли 2024. ирӯза навор бо диққат тамошо кунед. Ман хонаҳои қабул кардам, заминҳои қабул кардам, квартираҳои қабул кардам. Ҳамаша пешниҳодтон мекунем бо нархҳои беҳад арзонам дӯстон азиз. Фақат аз душӣ тамошо кунед. барои реклама муроҷиат кунед. Замин, хона, мошин чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наварда ҳастай заминҳои фурӯшӣ аз Ҳисор, замини фурӯшӣ аз Душанбе тарафҳои Меҳргон, якта хечибеки арзона гирӯӣ кардагиянд. хонаҳо аз шаҳри Бухтар, хонаҳои кредит 50%, ипотекаи бефоизи кредит аз ноҳияи Файзобод, хонаҳо аз Ваҳдат, Ҳисор, хулас беҳад навори зур. Ҳама реклама барои шумо. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе наворда лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. ана навора сар мекунед. навниҳоле дар ютуб ба номи DH Academy. дар ин канал зиндагии ашхоси муваффақ ба шакли мухтасар ва ҷаззоб баррасӣ мешаванд, ки тамошои онҳо ба шумо илҳом мебахшад. шаърҳои ахлоқию маънавӣ ки боиси таскин ва оромиши шахс мегарданд. омӯзиши забони англисӣ ҳамагӣ дар 16 дарс. дар ин 16 дарс кафолат дода мешавад, ки шумо бо забони англисӣ гап мезанед ва дар оянда боз ҳам наворҳои муҳимтар ва корбурдитар дар зиндагиро тақдиматон хоҳем кард. рушди ин навниҳол аввал ба Яздони пок ва баъд ба дастгириҳои шумо азизон вобастагӣ дорад. танҳо кӯмаки ройгони шумо дунболагирӣ кардани мо аст. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшие ки интизор будем шумо. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, аниқтараш хонаҳои фурӯшӣ райони Файзобода қарор доранд. вариантҳои як ва духонага доранд. хонаҳо аз 2 то 6 этаж, аз 35 квадратни метр то 55 метри квадратни. нархшон аз 149 000 то 199 000 сум. ватсапшона занг занем бачаҳо. ин ҳами хонаҳо мактаб садик без проблема. вариантҳои ремонтдор ва без ремонтам ҳастай хонаҳое ки мақсад медорем зиндагӣ мекунем. кредит дода мешавад 50% яксола бефоиз. мо занги шуморо интизор ҳастем. ина марамат бачаҳо. и хеле шансо умуман пашти нестай. ана яка мақсад кредит метияд 149 то 199. хай можеш бо хонаҳое ҳастай ки бисёр қиматтаракан 200-250 зур тон бураса вош мисол. худотон чахчах кунед. арзоношам ҳастай, қиматошам ҳастай, кредитам дорам дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонара бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ шаҳри Ҳисор. мардами сарбаланди Ҳисор ҳамҷа ҳастен. бачакаи Ҳисор тамошо кунед. маҳаллаи Уртабуз Шарорат територияда қарор дорад. хона просто зури бад ремонт кардагӣ. 3 сотих масоҳат, 4 комнатаи фасон. дидесен дар асл чӣ хелай 250 000 сомон меганша, ки бо савдои хубам дора. бачако наворда лайкҳоро ҳозир бизанед. ҳами ҳозир лайкҳоро монен. дар ҳами канали мо Хонатеҷе барои шумо кушодагием. подписатсия кунед, подписатсия. лайк монед, дастгирӣ кунед. ҳами чӣ қадар дастгирӣ зиёд шавад, комментариҳо хуб кунед. чем аву комментариҳои бемаъние ки баъзе бекоркуҷо мекунанд. мақсад як гапи хуб назем беҳтарин мешавад. нашоти хона занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Бухтар, ҷамоати Сарвати Истиқлол. 105 000 сумаи бача тамошо ко. 105 000 сомонӣ. 2 сотих масоҳат, 3 хона дорад, об свет дорад. нархш ака бо дигар гуфтанмо шарт нестай. ватсапшон 0204 ҳозир занг бизанед. ҳами шахсият қатӣ чахчах кунед. хонаша бигирем бачаҳо. лайкҳоро монед, подписатсия кунед. рости ҳами ҳаррӯза навори мора 70-75% одамои нав чихел ҳозир ҳам бародар тамошо кесамара нав якум бор тамошо мекунӣ.
ранги худат 75% меҳмон ҳастин ҳаматон. Фақат дастгирӣ кунен. Ҳамин хона нахаренам, подписатсия кунен бачаҳо, подписатсия. Лайк ака узша ҳичи намегем дига. Лайк занитон беҳад систай. Наварора дастгиритон систай. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, Шаҳри Нав, Шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, эълон агӯшнем бачаҳо. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мада замин дар кораи аз ваҳдат 2 ё 3 сотих суми тайёр дорам. 60 то 90 ҳазор сума боша мехарам, мега агар временка дошта боша. мақсад бо мада хубе ки ягон зиндагима кам кам мебинам. хеле ба то 60-90 ҳазора мехарам. зангам зани рақамҳои дастим 32 ёки ватсапам 41 мада зангам бизанед, мега ман замини шуморо мехарам. дӯстони азиз, ина марамат ина хеле шансоам фақат дар канали хонатиҷӣ дида метонем. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Ховарон. нархиш 420 000 сум. 9 километр, мега 3 сотихаҳо дай. 3 сотих 4 хона 130 метри квадратни. рақамҳои 9428 телефоношон ёки ватсапшон 1304. барқ об дорад, яъне ки свет об ҳастай. даруни хонаҳо 4 ба 575 монолит. ҳуҷҷат сертификат ҳамаи ҳуҷҷатҳоро мақсад дора. масъалаи транспорт автобус 37, мегзарам маршруткаи 36 дар ҳавли 1 дуландшебен ва 500 дона семенблок оварда мондагем ёш падарка каси мегира марамад ина. ина ин хона дар Душанбеай ҷо беҳад ҷои зур бачо успетка бигиренша. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошага дар ватсапи акаи дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта роӣ мекунед. коршон қонунӣ. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акаи далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чако. ина марамат аз номи канали мо Савдо ТВ ба акаи далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 5 хона 3 сотих масоҳат, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Лаҳурда қарор дорад. ана ҳамин хона 410 000 нарх пешниҳод шид. 46 ватсапшон занг занед. аз мошинбозор ба хонара мега 300 метр. якта магазин дохили хонада дорум қадам кадагӣ, мега каси бизнесмен марҳамат паҷалса. хона 2 об дорем. да хона мега подвал дора. да криша як хона боз кадагем фасон. ҳуҷҷат дора. боз як хонаи заминӣ ҳастаи пешаш мактаб бонгоҳи тиббӣ мешавад. ба наздикӣ мағозаш кор мекунад. кӯли обам дорем, мега 80 га. ба тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. пеши мошинбозор дай, мега алишӣ ба мошинам алиш карда мешавад. дӯстон, ина марамат. худотон бо занг бизанед, чахчах карда бигиренша. хубиша меяд ки магазин доштааст дар хона. каси бизнесмена марамат. хай бо ҷои зур 410 000 нарх. 5 хона 3 сотих масоҳати. мақсад миёнада қарор дора. ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Лаҳурда қарор доштааст. худотон бо дӯстон, маълумоти пураша аями соҳиби ами хона ҳозир занг зада бигиред. ватсапаш 46 мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр. нархиш 750 000.
бахшиш $75000 будааст. Нархиш 6 сутих масоат, 6 дар хонаи фасон кардагӣ. WhatsApp-шон 0808 занг занед. Пеши роҳи Калон, ай раҳи Калон 1 километр, мақсад нест ай раҳ. Ноҳияи Шоҳмансур, Душанбе, 6 сутих замин, 6 дар хона, 2 калидор, 2 балкон. Ремонтҳои хонаам бад нест. $75000 бо савдо дора. Инами зани марамат касе мехара, занг занед. Мегзарем ба ҳафтумин замини фурӯше ки интизор будем. Замини фурӯши шаҳри Ҳисор, деҳаи Хучамучо будааст. 14 сутих масоати бениҳоят калон. Нархи 1 сутихаш 38000 сомонӣ дӯстон. Ҷойи обӣ беҳад ҷойи беҳад ҷойи хубай хулас. Ави территория мега ободи хушрӯ ҳастай, ба ҳам хотир нархаш 1 сутихаш 38000 сомонӣ. 2 сутихша метонен 76000 да 2 сутих бигиренда хонатона ваъдона зиндагӣ кунен. Мобайни деҳада қарор дора, мега ҳама чӣ дора: свет, об, водопровод, оби ҷӯйбор, масҷид наздик. Маълумоти бештарша ай соҳиби ҳамин замин дасти 64 ёки WhatsApp 7718 занг занед. Мегзарем ба ҳаштумин эълони ирӯзамон. Бо замини фурӯшӣ нархша 135000 сум мега, 2 сотих масоат, назди бозори Меҳргон, Заҳматобод, 311 қарор дорад. 135 та бо муомиладор. Рақамҳои WhatsApp-шон 8643 занг занед. Хонаи ҳамсояра документ када гирифтагӣ мега. Замини холира фурӯхтан мумкин нестай. Хулас касе мегира, хона месоза худош. Маълумоти бештар занг занед. Касе ҳами мақсад ҳами замина мегира мега, ба номи ҳамон одам мегзаронам мега. Участка дар тарафҳои шаҳр беҳад қиммата мега. Касе мегира, маромад ина занг занед. Мегзарем бар ноҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Шодоб 1, рӯ ба рӯи бозори Кушониён. 3 дар хонаи 3/6, 1 сутих, 1 веранти 12/4 дорад. Нархиш 500000 сомонӣ бо муомила дора. Рақамҳои WhatsApp 7938 ёки WhatsApp дигари 8159 да ҳозир дӯстон, ина занг занед бигиренша. Пеши хона 1 сутих замин аст, об дорад, свет дора, ҳамавақт ҳастай. Мактаб, масҷид, стадион қарибай. Ҳуҷҷатҳошам нашод, масъалаи ҳуҷҷатҳо мега 100%. Хулас камбуд надора. Ремонтҳои хонаам бад нестай. 500000 сомонӣ бо муомила дора. дӯстон, ҳамин наворҳои мекунем, ҳамашон барои шумо ҳай. Иҷа ҳастанд нафарое ки аз мисол аз ноҳияи Ёвон мисол хонахар ҳастанд, не ки ҳастанд нафарое ки аз Душанбе хона мехаранд. Ба ҳамон хотир мо ҳамаро ба назар гирифтагем. Нафарое ки аз Ваҳдат хона мехоҳен, не ки мебинед хонаҳои Душанбе мондагӣ, масъала ҳар хел гапҳоро назанед, чунки ҳамаро мо ба назар мегирем бачаҳо. Мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Гули Соида қарор дорад. Деҳаи Даҳана, 4 комната, масоати 20 сутиха, 100 метри квадратӣ. Нархиш 650000 сомонӣ. WhatsApp-шон 1616 ҳозир занг занед. Рақамҳои 7163 ам WhatsApp-и дигаришонай. Метавонед аз номи канали мо муроҷиат кунед. Ана катеш, мана катеш. Ҷои беҳад ҷои зор. Мардами Ёвон ина пожалуйста чахчах кунед. 20 сутих масоҳат дорад дӯстон, 20 сутих. Мож дамира ягон 5 сутихшам буфурӯшанд, не ки моро нагуфтиянака. Хай бояд чахчах кунед. Айлави агарот мумкин ягон канташа ҷидо карда буфурӯшатонам. Чунки мо як навор доштем, навори як 3 моҳ пеш буд. Ҳама хеле масоати 12 сутиха буд. Ҳаморо мега 3 мақсад 3 қисм ка ососа савдош кардам рафта мега мақсад. Да чи хеле хубо. Ами 20 сутихай мумкин ҳамун 5 сутихаам буфурӯша. Акн нагуфтана хеле тақсим мекунам. Худотон бо як персон шен дӯстон азиз. Видео камтар хеле тест дега ба ҳам хотире ки дароз буд. Камтарак даундем. Хай бо худотон маълумоти пураша ай WhatsApp-и соҳибаш ҳозир занг зада бигирен. Об свет дора мега 2020 хонара сохтем. Хишти пухта қатӣ. Мактаб тақрибан 1 километр, беморхона наздик.
масҷид ҳам 1 километр дурай. Ремонти хона 40 миллион замонавӣ, гирдаш мақсад калон пасон ҷои зур. Маълумоти пара дӯстон занг занед 650 бо арзон мешавад. Аз номи канали Хонатиҷа занг занед. Мегзарем ба 11-ҳамин мошине ки интизор будем. Opel Astra F100 дар кузови хечбек, ноҳияи Вахш, соли баромад 1993, объёмаш 1.6 бензин, коробкаш механика, CVD 3.0 нархаш. Занг занед. Рақамҳои WhatsApp 1996, соли баромад 1993 мошин. WhatsApp-и дигари 1742, 6 моҳа ҳуҷҷат, 6 моҳа танвировка дорад, монитор дорад, задни камера дорад, люк дорад. бародаро, ҳолати мошин 100% харидори конкретни биай пешбина бо муомила мешавад. аз номи канали Хонатиҷа занг занед, бо худохоҳад ягон сум скидкатон мекунам. мошинча мощный, мордаи фасони зур, танвировка дорад бародаро, танвировка. занг занехтон. дӯстон, навори ирӯза ҳаракат кардем ки ба 11 дона хонаву мошин тамом кунем. хулас навор дарози бемаънӣ нашавад. ҳамиқа басай. чизе ки дар кораи дар ҳамо таги комментария нависен. канали аслии мо бо номи Саудо ТВ. уҷадам навор мекунем бачакҳое ки аз канали Хонатиҷа тамошо мекунем. лайкҳоро монем. барои реклама муроҷиат кунед. рақамҳои 9090 WhatsApp мо. зинда бошед. раҳмат ҳаматонда. барои дастгирии дӯстон хайр.